Таракои аҳли гурӯҳ, ман шумода пораро нишон диҳам. Нигоҳ кунед духтаро 3 метра. Ина 1,5 метраш, ина 1,5 метраш. Ина ҷое ки ҷои дарздорш, мисол ҷои бридагиш, ина иҷа ҷои қаткадагиш. Мақсад 1,5 метр, 1,5 метр 3 метра да қадакадагиём. Ина кушодиш. Ина бари материал ки медронанаш. И дрозиш қатия, ина мехе дрозиш қатия. Диққат кадагиём 1,5 метр. Иси 1,5 метр, уса 3 метр шидагия. И кушоди бадай, баъд нигоҳ кунед духтаро, болош нигина надора. Гилош ҳамаш сини болои нигоҳ дора. Ина гилакои лолара диден, ҳамаш болои. Значит мо ҳозир айсари инимиҷа аввалаш эзор мегирем, ай байн қадам мегирем, ба ай боқимондааш остина мегирем. Ай тарафи и тарафшам нигоҳ кунед камтаракай, но ба ҳар ҳисобе остинашда мумкин ки нигинадор биёя. Мумкин ки нигинош биёя. Духтаро нигоҳ кунед, ман аллакай димилкаша так кардам. И тараф шид уже, а ҷои нобридаш ус мемона. Бари худаш як бари материал диққат мекунем, худаш мебурояд. Ай кушодиш неву, ай дрозиш гирифтем. Ина 3 метр, не паражда туп задагия. Мақсад 3 метр. Ана ки ма бояд як хеле пора кунем ки анамиҷа бояд ҷои бенигинаш болои эзор биёяву. Баъд ай мо байн бояд мо қад гирему, баъд остин. Ҳамира мо бояд 3 тақсим кунем, 3 тақсим. Но аввал эзор сар намекунем, барои ки эзор да бо болои монда мешава. Мо бояд аввал ира истар мекунем, и поёнаш бенигинаш камтара. Ай иҷа сар мекунем, ай поёни илав. Илавдак бо камтаракай бенигинагиш. Ҳозир аввал ман дарозии остина мегирам. Ина дарозии остин. Нихе диққада мондагия, милк болои милк мондагия да мақсад. Нихе мемонем ду тарафа. Инахе милка болои милк мемонем. Чен мекунем дарозии остин. Дарозии остин чанде боша. Якта хат мекашем, ай мобайн қатча мегирем, хат мекашем, ба боқимондаш эзор. Чанқа ки дар боло нарасид, ба болоиш мечаспонем. Духтарои аҳли гурӯҳ, материала ки чен кардам, як азоиса материал ай 3 метр зиёд буда чи. Барои ки дар о вақте ки тар кардам қанад ромада. Значит ай 3 метр ягон 3,20 гетам хеле буд. Барои чи? Барои ки нигоҳ кунед, ман 3 тақсим кардам. Ҳозир гуфтам кани аввал ай эзорш сар кунем. Ина ман рости гап дарозии эзора гирифтам, ман инҷа хат кашидам. Ина баъд ай поёни и чен кардам, қада гирифтам. Мана қадаш. Ана барои ости нигоҳ кунед, чанқайга зиёдӣ кадай. Ҳамқа бисёр зиёдӣ кадай ки мо бояд остина хомша 65, 63, манам хеле бояд пора кунем. Агар хоҳем ки лави остин да резинка биёя, чиқа дарозу кушодакш мегирем. И 70 сантиметри гаш монда. Барои ҳозир ма спокойна 3 та қайчи мекунам. Якта, дутта, ина якта иҷара қайчи мекунам. Остин меша, байн қад меша, ин иҷара қайчи мекунам, ҷудо мекунем. Ина иҷаш эзор меша. Ҳамаи ҳамираро 3 тақсим мекунам. 3 пора. Духтаракои аҳли гурӯҳ, нигоҳ кунед, 3 тақсим кардем. Инеш калтатаракай остин, ровно 65 сантиметр пора кардам. Манаи қадай, мана дуростаракай ай ижда 112 пора кардам. Зиёдтиёш қатияй, манаи эзоршай 87 тайёршай. 3 сантиметр барои лави поча, 3 сантиметр барои боло ҷои эзор мондагием. Анамиқа пора дора. Манамиқа зиёдтӣ кард ай лави остин. Ҷои какрас бенигинагиш биромад. Ира яъни мемонем, бо айҷо зиёдтӣ мекуна. Оз духтаро ма шумода мегум. Айбари остин зиёдтӣ мекуна. Мо айбари остин, манамира ҷое ки мана милк дора, истаракш мекунем. Ровно 22 сантиметр мекунем, остина пора мекунем. Мана иҷаша диден? Бедарз мебиёя. Не, ҷои ваиш. И духтаро, барои киртои кокеткадорам агар мабодо пора карден, остина ана мехе пора мекунем. Ай ҷои манам ҷаш мешена кокеткаи пешак, мана пиштак. Даже пиштака аз таракаш ай худаш мебиёя. Агар духтари бузбалаи хароб, бузбала набоша. Ана мехе пора меша. Остина ай лави милкдорш мегирем. Чтоб айҷа зиёдтӣ куна. Барои киртои кокеткадор духтаро. А барои киртои прямой, и киртои прямояй, ҳозир айҷа пора мекунем. Ай лаваш уқа чӣ надора, бигем ки бенигинай бад нест лаваш. Бо туғри мекунем истар, ай иҷо ай парош барои аптачкао, гарлавинкао, барои плечкоша пӯшондан. Плечкора кашидан дар кор, анам хеле ай тараф мегирем. Хеле ки духтаро ман шумода гуфтам. Инаи остина гуфтам ай бараш мебирорем. Инаи остинаи дурозиш, ина димилкаш ай ипара, ина ҷои қаткадагиш. И бари материаларим, бари я бараш мегам ку кирта мекунем ам хел.
ҳозир бояд мо 44 сантиметр 44 значит 22 меша остин кушода кай все равно но ба ҳар ҳисобе ман 44 мегирам. Боз анакой бузбалада расчётша гирен чанде ки банди дасташ чанде ки боша. ҳозир 44 агар ман биброрам диққат кунем мана хел 22 сантиметр меғалта ҳар як кадоми шумо размери банди дасти клиенти худтона мегирен. мана нигоҳ кунед духтаро манаи тарафш камтар бенигиная мо все равно вақте ки хе таҳ кардем бирдем поён меравад и бенигинагиш меброя. бароям қайна ҳозир 44 сантиметр қайчи карда манаи зиёдиш мешава. ровно 44. сразу остина ду тақсим мекунем ай ҷое ки таҳ кардагӣ бидем тарафи нобридаш ду остина бояд ҷудо кунем гилша нигоҳ карда пора мекунем. анаи остинош духтаро мана айбари остин зиёдтӣ кардагиш агар киртачадор боша ино хел мекунем бо мешава ки ина вақте ки остина пора мекунен расчётона бо бигире ки ҳаминҷа чени бо 22 сантиметр ё 21 сантиметр га бояд монда боша ай мо 25 сантиметр мондагиай 50 сантиметр намҷа зиёдтӣ кардагиай мешава ки агар ки киртаи мо кокеткадор мебуд ина айҷа кокеткаи пешак пиштак мегирифтем то ҳатто пиштакаш онамхе агар ки пешак мегирифтем инҷа пиштак мегирифтем пиштакаш даже ай худаш мешава пешакда фақат аз тараф мемондем. ана духтаракои аҳли гурӯҳ пора ай 3 метр материал қад эзор остин и ана хеле зиёдтиш оли зиёдтӣ ҳамин қайр бо вақте ки ҳар ҷоша ки бирдем бо ай ҳар ҷо зиёдтиҳош мемона. ҳозираш анами қайр зиёдтӣ дорем. пораи 3 метр материал мешава ай паплин мешава ҳам бари худаш қатӣ меша гирифта агар ки бари худаш камӣ кард кушодиш қатӣ мақсад 3 метра диққада мекунем ай кушодиш меброрем ай як параш бориктар мемона эзору остин меброя. духтаро бо диққат гӯш кунен туғри кадоме ки нав сар кардагия туғри хушрӯ мефаҳма хушрӯ ту осон карда фаҳмондагим ки куҷошда чӣ хел пора мекунем.